ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубин, саломатии хубан. хоб раҳмат калом бар дастгирӣ шавед бачо. имрӯз 5 сентябр соли 2024 1000 рубл баробар ба 118 сом мебошад. касоне ки мошини хона, замини хулоса чизе ки дор барои иқома кардан, марҳамат дар номерҳои рӯи экран буда 911 32 43 44 хади роҳӣ кунед. иншоалло ки мошинаи шуморо мо ба шумо фурӯхта медиҳем. хоб марҳамат, имрӯза навор дӯстони азиз якчандта намуди моторолҳо ҳаста бо нархи арзон ба шумо пешкаш мекунем. касоне ки моторол харбоза ҳатман ҳамин навора то охир тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, ҳатман ва дар канал подписия кунед. ба ҳамаатон тамошо бифармояд. худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст, пас мехоҳед ки граница гузаред. пас мо дӯстони азиз ба шумо компанияи беҳтарин ва компанияи боваринро ба шумо тавсия медиҳем ки ширкати Акай Парвиз мебошад. ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московская област, одамҳоро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд якамон таҷрибаи кор дорад. ҳар рӯза яъне ки рейс дорад, мошинашон комфорт мебошад. марҳамат, касоне ки границаро бошед, муроҷиат кунед бародарон азиз. аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. хуб, ширкати Акай Парвиз дар хизмати мо шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, дар имрӯза навор дар бораи намуди моторол гап мезанем ки якуми мотороли мо Дулан, яъне ки соли баромадаш 2024 сол мебошад. моториш 200 кубаи радиатордор мебошад. кузовиш дарозиш дбаси, паҳмиш 135, баландиш яъне ки баланди бортиш 6 сантиметр мебошад. амортизатор дорад. хулоса рисорош 8 донаган гуфтага, болои рисорода пружин дорад барои бори вазнин бардоштан гуфтага. дӯстони азиз, инҳо қарор дорад дар шаҳри Душанбе нараша бо маслиҳат гуфтага. марҳамат, касоне ки халил ане бошад, иншоалло ки боз савдо мешавад. аз номи сомонаи мо гап занед. 5 болтаи задни мостр, 5 болтаи оригинал мебошад. ҳамин Акай Умар худаш яъне ки дӯстони азиз навор кардага дар бораи моторол ҳамаша фаҳмидага метавонед гӯш кунед. ҳатман подписия закунед шер бачаҳо. иншоалло ки навори беҳтарин боз барои шумо пешкаш мекунем. созен тенҷен саломатиётон хубай бародаро. дар бораи ҳамин моторол мақсад рамаш дафтум маълумотон метавам. мисол наи рамара ғавсиш 5 сантиметр, мисол ҳастай рамои борикаке ки 4 сантиметр ва 4 сантиметр нест. баъд наи барш мисол на 10 сантиметр ҳастай бо мисол рамое ки 8 сантиметр, и 10 сантиметр, яъне профило ҳамаш 10 сантиметр, мисол рамои простой нест. баъд наи иҷа мақсад я балон бастая, и запасканаш балони моторол худ шаира мақсад доли аз завод рӯй мекунем. я баъд ин аира часпондагием ки мисол дар тобистон бори вазмин мақсад хумонда бор мекан барои мисол защитаи беҳад чизи хубайда. баъд задни моси 5 болтаи оригинала. баъд ванчилиме айдруина ин аира часпондагием из амортизатора, мисол ки вақте ҳай карданда жостки намерава моторол, мақсад ин миях ки мерава бисёр намезана кули хош. баъд наиҷа да мақсад и стойкое ки тарафи вилка рафтага, мисол дтага неста, бисёр мотороло дта, и 4 тага, 1 2 3 4 та мақсад профил дорад. мақсад конкретни мустаҳкам кардаган. ҳай моториш 200 кубай ба радиатора, мотори вонҷанга, мотори пеш конкретни мотор задага. баъд ина бисёри рамо мақсад ин дрынаш холи бисёр ай мақсад дар мо холи нест. 5 тагаш кардагем 1 2 3 4 5 та мақсад стойкои ҳамин 10 сантиметраи ғавс паҳмиш 5 сантиметр, ғавсиш 10 сантиметр задагиемш, мисол конкретни бада. ҳай бо миён ай пеш мақсад наздик мешин мебинед. окей, саломат бошем бародаро. дӯстони азиз, дар болаш яъне ки маълумот гуфтагӣ буд, чӣ хела маъқултон шуд ё ин ки не? ё дӯстони азиз, назар аз моторолҳои бозор хела фарқият дорад. ана ки дуюмин моделиша гӯш кунед. мотороли фурӯши аст дӯстони азиз. мотори 200 кубаи вентилятордор мебошад. дар
яъне ки кузов дарозиш 2 метр, паҳмиш 1.30, баланди бортиш 6 сантиметр амортизатор дорад. Ресурс 8 тоннага мебошад. Соли баромадиш 2024 сол. Нархаш бо маслиҳат шербачо пружин дорад барои бори вазни бардоштан. Задни моси 5 волтаи оригинал дорад. Профили рама паҳмиш 5 сантиметр, яъне ки бариш 10 сантиметр. Профили борикак нест гуфтага. Растамошка кардаги ҳаста бардоро. яъне ки дар шаҳри Душанбе растамошка ҳамаи документош қоидавианд. Ягон камбудӣ надорад. Фақат мехариш, ҳайш мекунӣ, айпай кор мешавад. Нави пачка шербачо якам одамаш хеле мешавад, амира ҳай мекунӣ. яъне ки растамошка кардаги нашои документош ҳамааш сатфоидаанд. дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp шумонаги марҳамат метавонед тариқи номерҳои WhatsAppшон занг бизанед. аз номи Сомонаи мо Насим Диҷа ҳатман салом расонед. даро сози интернет саломатиётон хуб бародару нашоти ами рамаи моторол тун дабураш я бор мақсад маълумотон мечам. мисол наи профилш бародарҷону мисол 5 сантиметр профилои 4 сантиметр борикак неста. баъд инаи профили дигаришам 5 сантиметр профилои борикак хати кадаи нести. ба закас мебурем инаиш 10 сантиметр бародару профилои 8 сантиметр нест. инаи парашам 10 сантиметр бародарҷону. баъд як чизи дига инаиҷа пружинои мошини задагием ки тоҷикистон да бори вазмини бардоранд конкретни бадаи пружино. баъд ина бародарҷону рисорош 5 тага 6 тага нест, 8 дона рисор дора. 1 дона, 2 дона, 3 дона, 4 дона, 5 дона, 6 дона, 7 дона, 8 дона рисор дора бародаро. И конкретни мақсад кадагия. аз задни мостиш 5 болтаи оригинала. баъд инаи дрин як чизи дига задагием, ина амортизатора барои он задагием ки мақсад ҳай карданда кузов жёстки намерава, овозиш бисёр намебура як кузова. мақсад конкретни бад кадагия. баъд як чизи дига инаиҷа мақсад д профила нест, инаи яхи матарло бисёриш нефе якта дта профил дора. мақсад д тага нест аймому заказ кадагием 4 тага шабруардагим. якта, дта, сета, 4 профил тараф вилка рафтагия. мақсад конкретни мустаҳкам кадагия. профило ҳамаш 5 сантиметр. устоқати биён чен кунем. баъд мотори 200 куба. баъд наи аи пеш вентилятор часпондагием ки мисол вақти ҳамин мақсад ҳай карданда мотора спокойни шамол мета хунай мекуна во время мақсад конкретни мотор кор мекунада. баъд як чизи дигаш бародарҷону мисол наи дрини рама холӣ неста. мақсад ва ҳамин мақсад ҳамаша профили 5 сантиметр, 1 дона, 2 дона, 3 дона, 4 дона, 5 дона профил задагием дринишдаки конкретни мустаҳкам ҷо. хай бародарҷоно кадомеда мисол дар кор боша моторол усто бигирен мақсад биёен хонада проверка кунем маъқул нашид нагирем бародарҷоно. паноҳ кун ба худо. хай биёен ай пеш бо маслиҳат мекунем.